даври нуҳуми рақобатҳои чемпионати Тоҷикистони ба футбол акнун оғоз шавад бо садои уштаки ин мутахассис. бинандагони арзманд, биёед акнун ман ҳайати пунро аз даст додам. Партов ба хати ҳуҷум, кӯшиши Люк Минҷана ва инҷо ҳатто зарбаам ба чашм мерасад аз тарафи блопои чап. Зарба бозони дастаи Душанбе аст. Далери Момназаров ба ҷаримаҳгоҳ ворид мешавад. Далер як нафарро фиреб медиҳад. Зарба рафти ҳамин рақобат буд. Далери Момназаров чанд нафарро фиреб дод. Бисёрам кӯшиши хуби Далер буд. бордигар мутаваҷҷеҳ шавед. ба канори майдон Фарод Қосимов тобро хеле хуб қабул мекунад. як нафарро фиреб медиҳад. Партов тию имконият зарба ва дарвозабон сейвёни анҷом медиҳад. хеле хуб тобро қабул кард, фиреб дод. Боирҷон Сангибоевро баъдан Партов Алишер Эргашев. Партов мекунад ба Фарод Қосимов. зарбаи Фарод Қосимов ва гол! Билохир футболбозони дастаи Душанбе. Биёед таваҷҷӯҳ кунем бори дигар. Партов ба канор иҷро карда шуд ва ана бубинед зарба дарвозабон ҳам дар мавқеи дуруст қарор дошт, вале ҳолатро дуруст баҳо нагузошт. рақами 55 Ораз Ғаюров бозӣ мекунад дар хати ҳуҷум ва рақами 30 бор дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ба фурсати хеле хуби голзанӣ ки он қадар баланд надошт, аммо нимаи дуввум метавонад барои Амирҷон ҳам душвортар ҷараён бигирад, чунки суръат баландтар шуд. зарба ба тарафи дарвоза ва ҳисобро баробар мекунанд футболбозони дастаи Исхат. 1-1. бисёрам мансубаи олӣ, комбинатсияи олӣ 1-1 месозад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳуҷум ки чӣ гуна Партов ба канор иҷро карда шуд ва ба гӯшаи поёнии дарвоза зарбаи худро равон кард Боирҷон. Акобир Тураев. Партов тиё ба канор бисёр ба дохили ҷаримаҳгоҳ. имконияти зарбазанӣ. зарба фавқ гол. Гол! Меъмор ба дарвозаи худ ворид кардааст. Заравал зарба зад Парвиз Алиев, вале зарбаи задаю фикр дорам ба дарвоза намерафт, ба тарафи дигар мерафт. ту барад расидан ба сари Иззат Рӯзиев ба дарвоза ворид мешавад. барои зарбазанӣ тоолам вуҷуд дорад Акобир Тураев. як нафарро фиреб медиҳад Акобир. зарба Акобир Тураев. дарвозабон бозам дарвоза дидастаи худро аз гол наҷот медиҳад. мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна Акобир Тураев имконият дошт. баъдан ба гӯшаи наздик ҳуҷуми хавфноки дастаи Душанбе. Далери Момназаров. зарбаи Далери Момназаров. бисёрам зарбаи қавӣ мезанад Далер, вале болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. кӯшишҳои Далер хеле зиёд буданд ва умуман ӯ яке аз бозигарони беҳтарини дар ихтиёри сафедпӯшон аст. Партов ба хати ҳуҷум имконият аст. офсайд ҷо дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Киров бо сабаби он ки баъд аз садои уштаки довар зарба зад бо коти зар ҷазо дода мешавад. ва ҳамин тариқ достони арзманд бо ҳисоби 1-2 бозӣ байни дастаи Душанбе ва Исхата базад ки зарбаи задаю баъд аз расидан ба Иззатулло Рӯзиев ба дарвозаи дастаи Душанбе ворид шуд. ҳамин тариқ